салом ба мухлисони беҳтарин дастаи дунё Барселона. Хави ва рӯбарати Барса ҳамин ҳафта тамоми футболбозонро оиди нақшаҳояшон барои мавсими оянда ва аҳамияти ҳар яки онҳо дар даста хабардор месозанд. Баъдан агентҳояшон бояд мувофиқи талаботи онҳо беҳтарин роҳи ҳалли мушкилиҳоро ба фоидаи ҳардуи ҷониб пайдо намоянд. Муҳофизатгарон Самуэл Умтити, Климан Лангле шомили нақшаҳои Хави дар мавсими оянда нестанд. Дани Алвес бошад бо Сержино де зери суол қарор доранд. Ҳамлагари Челси Ромео Лукаку варианти захирави Барселона мегардад дар сурати бебарор анҷом ёфтани музокирот бо Бавария оиди трансфери Левандовски. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо пурра бароятон маълумот медиҳем. Аз шумо дӯстон мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. хотиррасон мекунам ки чун ҳар вақта сарпарасти мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди барсатиҷӣ соҳиби $100 бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. муҳофизатгари фаронсавии Барселона Самуэл Умтити шомили нақшаҳои Хави дар оянда нест. Ягона роҳи халос шудан аз Умтити ба иҷора додан ва як ҷузъи маоши ӯро пардохт кардан аст ва эҳтимолан худи Умтити ба ин розигӣ медиҳад. Якчанд дастаҳои Фаронса хоҳиши ба иҷора гирифтани ӯро доранд ва аз ин фурсат Барселона истифода бурда мехоҳад ки Самуэл Умтити соҳиби шанси дуюм шуда бори дигар худро футболбоз эҳсос намояд. Умтитиву наздиконаш медонанд ки топ-клуб пайдо кардан барояшон ғайриимкон аст. орзуи Умтити баргаштан ба Лион аст, вале ин даста барои ба даст овардани Самуэл ҳоло ягон гуна ҳаракат накардааст. Ба дастаҳои Туркия ба иҷора рафтанро Умтити пурра рад мекунад ва айни замон фақат дастаҳои Монпеле, Ницца ва Рен барои ба даст овардани Самуэл фаъолият нишон дода истодаанд. Рен имкони иштирок дар Лигаи Чемпионҳои мавсими оянда дорад. Ба ҳамин хотир шанси ин даста бештар аст. Айнан мисли Каутино Барса омодааст ки Умтитиро ба иҷора дода як ҷузъи маошашро пардохт намояд ва агар дар дастаи наваш Умтити натиҷа диҳад, Барса метавонад ӯро бо нархи гаронтар фурӯшад. Климан Лангле огаҳ аст ки дар Барселона пеш аз ҷоми ҷаҳон ки ӯро ба дастаи мунтахабаш даъват мекунанд соҳиби ягон дақиқа дар майдон намегардад. Дар Барса медонанд ки трансфери Лангле бисёр мушкил аст, зеро ӯ низ маоши гарон дорад. Ба ҳамин сабаб Ланглеро ҳамчун футболбози иловагӣ низ дар ягон топ трансфер ворид карда намешавад. Масъалаи Лангле низ танҳо дар сурати ба иҷора додану як ҷузъи маошашро пайдо кардан роҳи ҳаллашро меёбад. Муҳофизатгарони марказии Барселона дар мавсими оянда Ронал Араухо, Жерар Пике, Эрик Гарсия, Андрес Крисенсен ва ҳатто боз як муҳофизатгари дигар шояд илова мегардад ва аз нигоҳи иқтисодӣ Лангле бояд ё фурӯхта шавад ё ба иҷора дода шавад, то ки фонди маоши футболбозон ақлан ихтисор гардад. Лангле якчанд пешниҳод аз Премер-лигаи Англия дорад, вале варианти дақиқтараш баргаштани ӯ ба Севилия аст. Зеро Севилия аз ду муҳофизатгари марказии худ Жуэл Кунде ва Диего Карлос ягонта онҳоро дар даста нигоҳ дошта наметавонад. Барселона муддаост ки Жуэл Кундеро хариданӣ аст ва баргаштани Лангле ба Севилия имкон медиҳад ки бо пардохти маблағи иловагӣ трансфери Кунде ба Барселона иҷро шавад. Дани Алвес имкони боз ба як соли дигар давом додани шартномаашро бо Барселона дорад. музокироти ҷонибҳо ҳафтаи оянда оғоз мегардад. ҳоло ягон чиз маълум нест, вале эҳтимолан Дани Алвес бо шартномаи махсус дар Барселона боқӣ мемонад ки даста метавонад онро дар моҳи январ дар сурати зарурӣ бекор созад. ояндаи Сержино Дест низ маълум нест ва шуъбаи варзишии Барселона бошад муҳофизатгари мувофиқ барои канори рост пайдо карда наметавонад. Алвес мехоҳад ки дар ҷоми ҷаҳон 2022 иштирок кунад ва дар Барселона ӯ диққати мураббиёни мунтахабро зиёдтар ба худ ҷалб карда метавонад. Агар Барселона дар мавқеи Алвес муҳофизатгар пайдо намояд, шартномаи ӯро қатъ мекунанд, вале то моҳи январ агар ба Барселона аз як ҷиҳат фоида биёрад, Алвес то охири мавсими оянда метавонад ки дар Барса бимонад. вақти Сержино Дест низ дар Барселона ба охир расидааст, зеро бо омадани Аспиликуэта Хави пурра барои фурӯхтани Дест розигӣ медиҳад, чунки дар мавқеи ӯ ба ғайр аз Аспиликуэта ва Дани Алвес бо Сержи Роберто низ вуҷуд дорад ки ба таври идеалӣ метавонад дар канори рост баромад намояд. дастаи Севилия ва Челси гузариши Дестро хеле ҷиддӣ омӯхта истоданд ва ҳам Челси розӣ аст ки дар трансфери Аспиликуэта Дест илова гардад ва ҳам Севилия дар трансфери Жуэл Кунде.
ҳамлагари Челси Ромелу Лукаку ҳамчун варианти захиравии Барселона дар сурати иҷро нагардидани трансфери Роберт Левандовски гардидааст. Ҳарчанд ки дар мавсими гузашта Лукаку ҳамагӣ 12 гол ба нишон расонд, вале дар Барселона ба ҳамлагари нотакрор будани ӯ шубҳа надоранд, чунки дар Интер Ромелу дар 95 бозӣ 64 гол задааст. Матео Алемани ва Жорди Кройф аллакай бо намояндагони Лукаку Федерико Пасторелло мулоқот анҷом дода имкониятҳои ба имзо расонидани Лукакуро муҳокима карданд. Соли гузашта Челси ӯро ба маблағи 115 миллион евро харидорӣ намуд ва ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки барои пурра харидани ҳамлагар Барселона имконияти иқтисодӣ надорад. Танҳо варианти ба иҷора гирифтани ӯ бо пардохти маблағи муайян ба Челси ва як ҷузъи маоши худи Лукаку мавҷуд аст. Ин имкон медиҳад ки Лукакуро бе харҷи миллионҳои еврои гарон Барселона ба даст орад. Ҳардуи дастҳо интизоранд то ки моликони нави Челси муайян гардад ва фикру мулоҳизаҳои онҳо нисбати ҳар як футболбоз нақши асосиро дар равзанаи трансферии тобистона мебозад. ба ҳамин таом дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса тиҷиро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бачаӯча дар паноҳи Аллоҳ.